26 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон дар ноҳияи Кушониён бо ҷараёни корҳои саҳроӣ, истифодаи мақсадноки замин ва самараи дастранҷи сокинони ноҳия дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот шинос шуданд. Нахуст пешвои миллат аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. зимни шиносоӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон ба натиҷаҳои фаъолияти аҳли заҳмат ва дастовардҳои бузурги меҳнатии онҳо баҳои баланд дода, рушди соҳаи кишоварзиро омили муҳими таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ ва корхонаҳои саноатӣ бо маҳсулот арзёбӣ карданд. хоҷагии тухмипарварии ҳосилот соли 2005 дар майдони 336 гектар таъсис дода шудааст. аз ин шумора 331 гектараш обӣ мебошад. меҳнаткашон дар масоҳати 0,14 гектар барои парвариши бодиринг ва қаламфури булғорӣ гармхона, дар 1 гектар парваришгоҳи лимӯ, дар майдони 27,4 гектар ғаладонагӣ, 10,8 гектар картошка, 4 гектар полезӣ, 28 гектар сабзавот ва дар 13,8 гектари дигар хӯроки чорвок кишт намудаанд. ҳамчунин аҳли заҳмат дар майдони 5,59 гектар боғ бунёд кардаанд, ки дар он парвариши ниҳолони зардолу, шафтолу ва олу ба роҳ монда шудааст. дар маҷмӯъ дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот дар мавсими кишт ва ҳосилғундорӣ беш аз 800 нафар ба кор ҷалб карда мешаванд. бо мақсади иҷрои дастур ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон баҳри оқилона ва самаранок истифода бурдани заминҳои корам, гирифтани 2-3 ҳосил дар як сол, бо назардошти мусоид омадани боду ҳаво дар байни қаторҳои ниҳолон, парвариши картошкаи барвақтӣ, карам, гулкарам, помидор, зироатҳои полезӣ, қаламфури булғорӣ ва каду ба роҳ монда шудааст, ки нашъунамои маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. аҳли заҳмати хоҷагии тухмипарварии ҳосилот зимни суҳбатҳои самимӣ бо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон иброз доштанд, ки истифодаи дастуру супориш ва ҳидоятҳои раҳнамунсози сарвари давлат ҷиҳати мақсаднок истифода бурдани қитъаҳои замини назди ҳавлигию саҳроӣ ба баланд гардидани сатҳи зиндагии сокинон ва захираи маҳсулоту фаровонии бозори истеъмолӣ замина гузоштааст. пешвои миллат таъкид намуданд, ки танҳо бо меҳнати ҳалолу заҳматҳои пайваста ва иҷрои саривақтии иқдому ташаббусҳои ҳадафмандонаи ҳукумати ҷумҳурӣ мо метавонем ба татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ бирасем ва бо ин васила дар баланд гардидани сатҳи некуаҳволии сокинони ҷумҳурӣ саҳм гузорем. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон аз растаи намоиши таомҳои миллӣ ва хуни идонаи ҳафтсину ҳафтшин, ки бо риояи хоси унсурҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ороста шуда буд, боздид ба амал оварданд. мардуми тоҷик халқи ҳунарманду ҳунарофар буда, дар замони соҳиби истиқлолӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ташаббусҳои пешвои миллат, ҳунару анъанаҳои неки ниёгон дубора рушд кард. ошпазҳои моҳир ва кадбонвони ноҳияи Кушониён ҳунару истеъдоди баланди худро муаррифӣ намуда, дар баробари дигар таомҳои миллӣ, ҳамчунин дар як деги калон 1 тонна оши палав омода ва пешниҳод намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон ба ҳунари кадбонвон ва ошпазҳои ноҳияи Кушониён баҳои баланд дода таъкид намуданд, ки барои ба мерос гузоштани расму оин ва ҳунари баланди ниёгон зарур аст, ки насли ҷавонро бештар ба ҳунару ҳунармандӣ ҷалб намуда, онҳоро дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ тарбия намуд. дар идомаи сафари корӣ сарвари давлат аз намоишгоҳи чорводорон ва паррандапарварони ноҳияи Кушониён дидан карданд. иттилоъ дода шуд, ки дар ин намоишгоҳ 16 намуди парранда ва зотҳои нодиру сифатноки чорво ба маъраз гузошта шудааст. дар ноҳияи Кушониёни вилояти Хатнон бо муҳайё гардидани шароити мусоиди парвариши чорво ва ташкили хоҷагиҳои чорводорию зотпарварӣ, ин соҳаи сердаромади хоҷагии халқи мамлакат низ рушд карда, саршумори чорвои калону майда ба маротиб зиёд гардид. ҳамчунин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон дар хоҷагии тухмипарварии ҳосилот ба кишти пунбадона оғоз бахшида, хоҷагидорону деҳқононро вазифадор намуданд, ки пеш аз ҳама тухмии зироатҳои ба маҳал мутобиқ ва дорои сифати баландро кишт намоянд, зеро риояи қоидаҳои илман асосноки парвариш, заҳмати шабонарӯзӣ ва кишти тухмиҳои баландсифат заминагузори асосии фаровонҳосилӣ мебошад.